номаҳои падар. номаи аввал. рӯз ба хайр, писари азизам. акнун ту аз лонаи волидайн рафтӣ. дар шаҳри калон зиндагӣ мекунӣ. дар донишкада таҳсили илм дорӣ ва мехоҳӣ худро шахси мустақил ҳис намоӣ. муҳити нави пуртуғёни ҳаёт ёди волидайнро аз қалбат рабуда аст. хонаи падар дар гӯшаи хаёлат дер мерасад. мо волидайнатро кам ёд мекунӣ. ман инро аз таҷрибаҳои ҳаёти хеш медонам. ин дертар хоҳад расид вақте ки аз ҳаёт огаҳ шавӣ. замоне расидааст ки ту бояд дар зиндагӣ мустақил бошӣ. акнун худат соҳиб ихтиёрӣ. чӣ бояд кард, ба куҷо бояд рафт, чӣ бояд хӯрд, бо кӣ равобити дӯстӣ бояд дошт. ту хуҷаини худ ҳастӣ. озодии интихоб. инро бояд ҳар як фард қадр кунад. мо дар интихоб соҳиб ихтиёрем. лекин чӣ тавре ки мо мехоҳем, интихоби ихтиёрӣ на ҳама вақт нек ва судманд аст. ҳар як кас дар интихоби хеш масъул аст.